ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди дарвозаи Чортуд қарор дорем. аз ин тараф политехникум ва аз ин тараф бошад деҳаи Маҳмадшоҳи боло ва роҳ ба сӯи Шарора. бинои фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, Чортуд, назди мактаби Чортуд. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, аз раи Калон то биное тақрибан 1 километр мебошад ва аз ин тараф бошад давоми маҳалла. худи бинои фурӯшӣ дӯстони азиз 22 метр дарозиш мебошад, 11 метр паҳмиш, масоҳати умумияш 484 метри квадратӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти тамоми бино нархи биноро эълон мекунем. дар якум ошона мағоза дар инҷо бошад 3 ҳуҷра ва коридор ва ина мағоза мебошад. дар боло боз як ҳуҷраи дигару як плашаткаи калон дӯстони азиз. аввал тамошобинони гиромӣ сар мекунем аз дуюм ошона. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед коридор аст, як ҳуҷраи истиқоматӣ ва плашаткаи калони холӣ. ин ҳуҷраи ёри расом мебошад. ҳуҷраи иловагӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом дорад. асос ин ҳуҷра нест дӯстони азиз. асос ман ҳамин плашаткаи калон ва плашаткаи холӣ мебошад. чӣ хеле ки мебинед гирду ба гирд треза дорад дӯстони азиз. вариантҳо барои табдил додани ин плашатка зиёд мебошанд дӯстони азиз. метавонед ба ягон маркази омӯзишӣ табдил диҳед, маркази варзишӣ, ягон маркази тиб, стоматология ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст дӯстони азиз. ё ин ки метавонед ба иҷора спорен ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст орен дӯстони азиз. тамоми биноя метавонед ба иҷора спорен, чунки якумаш дуюм ошона дари алоҳида дорад, роҳи алоҳида дорад ва ҳар як мағозае ки дар поён аст ҳамашон дарҳои алоҳида доранд. ва дуюмаш ки худи ҳамин бино дар назди роҳи мошингар ҷойгир аст. бениҳоят варианти хуб. ин бошад якум мағозаи якум ошона дӯстони азиз. стиляжо ҳаст, масоҳаташ хуб аст. ин мағозаам ҳамчун метавонед ба иҷора спорен ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст орен, ё ин ки метавонед тиҷорати худро оғоз кунед. мисол метавонед мағозаи хӯрокворӣ кунед, дорухона кунед, ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат. боз дар ин мағоза тақхонаам ҳаст. варианти хуб аст дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки тамоми бино танҳо фурӯхта мешавад, ба иҷора спорида намешавад, танҳо фурӯш мебошад ё ин ки иваз мешавад. 50%-ашро метавонед, 50% пули биноя метавонед ба хона алиш кунед, 50% боқимондаи пули биноро нақди супорен. ин бошад дуюм мағоза дӯстони азиз. масоҳаташ каме камтар аст назар ба якум мағоза, лекин дар дарунаш ҳоҷатхона дорад. дар якум ошона боз ду дари дигар мемонад дӯстони азиз. дар он дарҳо 3 ҳуҷраи дигар аст ва коридор. метавонед омада аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз. варианти хуб аст барои оғоз кардани тиҷорати худ. метавонед дилхоҳ намуд тиҷоратро дар инҷо кунед, варианту зиёд аст. ё ин ки метавонед ба иҷора спорен тамоми биноя ва даромади хуб ба даст орен. минтақаи серодам мебошад дӯстони азиз. маҳаллаи Чортуд, ноҳияи синои шаҳри Душанбеда дохил мебошад. дар наздаш мактаб аст, на он қадар дур масҷид, бунгоҳи тиббӣ, худи биноям дар назди раҳи мошингар ҷойгир аст. бениҳоят зиёд мошин мегузарад. хулас минтақаи серодам, минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. бо мизоҷон мушкилӣ намешавад. марҳамат. нархи тамоми ҳамин бино 1 миллиону 386 ҳазору сомонӣ, $130,000 мебошад. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби бино дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳое ки охирашон 22-23 мебошад ватсап доранд дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.